Ассалому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ. Ба шумо расонданӣ ҳастам ки 12 апрел, санаи 12 апрел дар шаҳри Хуҷанд, дар мактаби Оксфорд ман мегузаронам тренинг, продажа. Чӣ хел продажа зиёд кардан, чӣ хел прибули бизнеси шумо зиёд кардан. Ман ёд метиҳам зиёда 30 инструменте ки 30 инструментҳои нишон метиҳам ки прибули шумо 2 баробар ё 3 баробар зиёд мекунад. Нишон метиҳам кадом бизнес модело эффективна мешавад дар 5 солаи оянда, кадом инструмента истифода бурда шумо метавонед ки потоки клиента зиёд кунед, шумо метавонед ки средний чека зиёд кунед, шумо метавонед ки чистый прибыль зиёд кунед. Ҳамин тренинг агар ки шумо гузаред, сарфи назар шумо бизнеси шумо хизматрасонӣ ҳаст, ё ки савдо ҳаст, ё ки маҳсулот мефурӯшед, ё ки сохтмон месозед, ё истеҳсолот доред, аз 3 то 5 баробар прибули шумо зиёд мешавад муддати 2 сол ба. Ин статистики мо ба ҳаст. Ҳаракат кунед рӯзи 12 апрел дар шаҳри Хуҷанд, дар мактаби Оксфорд биёед анами тренинги продажа ба. То дидор.